ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама шахсоне ки канали мошинсавдоро тамошо мекунанд. Ҳама каса як бор хуш омадем ба канали мо. Дар навори имрӯза бародаро 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинҳои хуб бо нархҳои дастрас. Фақат бародар навора то охира тамошо кун, лайк зора фаромӯш накун. Ва шахсое ки мошини фурӯши замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чӣ зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародарҷоно, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. Имо WhatsApp ҳастай. Ба тариқи мо WhatsApp ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои лайкотон, барои дастгириётон бародаро, зинда ва сарбаланд бошем. Фикротонро ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курси имрӯза бародаро, айни ҳол мо видеора сабт кардестем. Курси имрӯза 1000 рубл баробар ба 99 сомон бародаро, марҳамат дар рӯи экрани шумо меброяд ва мо навори имрӯзаро ҳама каса сар мекунем. Рафтем. навори имрӯзаро бародаро сар мекунем аз ВАЗ 2107 ки соли бароришт 2006 солай, мотор 1.6 литрай. Сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега мотор инжектор, 11 моҳи дига техас мотор дора мошин, 8 моҳи дига тонировка дора, системаи музикаш мошнияй. Солиш 2006 гуфтай, дар ҳуҷҷатош 2002 кадагай. Соҳибаш гуфтай дар инҷа. Фавран фурӯхта мешава. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора. 27000 сомон нархш кадай соҳибаш, ки бо рубли имрӯза гардонем бародаро 271000 рубл мешава. Харидор аниқ боша гуфтай бо муомила дора, арзон мешава. марҳамат бародароне ки ҳамин мошина харидорӣ кардан мехоҳем, ба рақамҳои дар рӯи экран да муроҷиат кунед. дар ҳамин рақамҳо WhatsApp ҳастай, метавонем шумо ба тариқи WhatsApp ҳам муроҷиат кунед ва метавонед занг занед барои маълумоти иловагӣ. Марҳамат, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 1997, кузуфи хетчбек, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. Мошин гуфта кондитсионерш 100% кор мекунад, 4 баллони нав дора. Дискои размери 15 оригинал, 1 сола ҳуҷҷат дора. Мотор зубор гуфтай нав алиш кадагем, стандарт бек камбудия, овози зиёдӣ надора. Газу бензин ҳардуш кор мекунад, гуфтай нав газ мондагемша мошинда. Магнитофон, DVD, пионер оригинала гуфтай, самвуфер дора, монитор ҳаст, акклиматоршам навай, сентр замок, редуктори газ нав, кузуфш нағзай, ходовоишам 100%, срочно фурӯхта мешава. айни ҳол бародаро қарор дорам мошин дар ноҳияи Вахш ва нарх боша гуфтестай 33500 сомон, ки бо рубли имрӯза гардонем 337000 рубл мешава бародаро. харидори аниқ боша гуфтай бо муомила дора, арзон мешава. барои маълумоти бештар марҳамат, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. мошини фурӯши навбатӣ ҳастай бародаро, Нива соли барориш 1987, сӯзишворӣ боша бензини холияй, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш 4 баллони нав дора, акклиматор нав, фақат мешини 8 мегинӣ. фавран фурӯхта мешава. айни ҳол бародаро мошин қарор дорад дар ноҳияи Файзобод ва 12000 сомон нархш кадай, ки бо рубли имрӯза гардонем 120000 рубл мешава. харидори аниқ боша гуфтай бо муомила дора, арзон мешава. харидори аниқ боша биёин пеш дар пеш мошин арзонш мекунем. барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран да муроҷиат кунем ва маълумоти иловагира марҳамат ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daewoo Nexi соли барориш 1995, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега соҳибаш мотор, ходовой, коробкаш 100%, акклиматори нав дора, ҳуҷҷатош то охири моҳ ҳастай, баллонош 80%. фавран фурӯхта мешава. мошин айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат қарор дора. 10700 сомон нархш кадай, ки бо рубли имрӯза гардонем 10700 бародаро 107000 рубл мешава. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат, занг занед. барои маълумоти бештара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран да муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара бародаро ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Vectra A соли барориш 1992, объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега ҳуҷҷатош 6 моҳи дига ҳастай, пусидагӣ надора, чашкиёш тозай, баллонош 80%, фавран фурӯхта мешава. айни ҳол мошин қарор дорад бародаро дар шаҳри Душанбе 18000 сомон нархш кадай соҳибаш, ки бо рубли имрӯза гардонем 180000 рубл мешава. харидор аниқ боша гуфтай бо арзон мешава. ҳали шанбеша гуфтай вариантҳо дошта бошед, пешниҳод кунед. барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран да муроҷиат кунед ва маълумоти бештара худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
Mazda 3 соли барориши 2006 сол объем мотор бошад 2.0 литр сӯзишворӣ бошад газ бензин коробкаш автомат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад фавран фурӯхта мешавад маълумоти бештар нависондагӣ несай соҳибаш срочно фурӯхта мешавад гуфтааст қарор дорад мошин айни ҳол бародаро дар шаҳри душанбе 55 000 сомон нархш кардааст соҳибаш ки боро имрӯза гардонем 552 000 рубл мешавад 55 000 сомон хайрдор аниқ бошад бо муомила дора арзон мешавад али шамеша гуфтай вариантҳо дошта бошед пешниҳод кинен марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо Hyundai Avante соли барориш 2007 сол объем мотор бошад 1.6 литр сӯзишворӣ бошад бензини холия коробкаш автомат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега соҳибаш мотораш 100% коробкашам 100% ходовойшам 100% акклиматораш навай кондитсионер кор мекунад 4 баллони нав дора 5 мошина гуфта дар такси даромадагӣ дар душанбе мегарда мошин номеро ай ваҳдатай дар душанбе гашта мешавад гуфтай фавран фурӯхта мешавад қарор дорад мошин дар шаҳри душанбе бародаро 77 000 сомон нархш кардааст ки бо рубли имрӯза гардонем 773 000 рубл мешавад хайрдор аниқ бошад гуфтай бо муомила дора арзон мешавад барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дар рӯи экрани шумо BMW 5 Series соли барориш 1999 мотор 2.5 литр сӯзишворӣ бошад гази бензинай бародаро коробкаш автомат мошинча гуфта тенҷи бадай камбудӣ надорад фавран фурӯхта мешавад айни ҳол қарор дорад мошин дар шаҳри душанбе маълумоти бештар нависондагӣ нестай срочно фурӯхта мешавад 33 500 сомон нархш кадай бародаро ки бо рубли имрӯза гардонем 336 000 рубл мешавад харидори аниқ бошад гуфтай муомила дорад бо арзон мешавад барои маълумоти бештар ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран будам муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира марҳамат дар худи соҳиби мошин дарёфт кунед ВАЗ 2114 соли барориш 2004 сол объем мотор бошад 1.5 литр сӯзишворӣ бошад гази бензинай бародаро коробкаш механика мошин 100% гуфта камбудӣ надорад срочно сум дар кора фурӯхта мешавад ҳуҷҷатош буд шудагӣ ҳуҷҷат надорад қарор дорад мошин айни ҳол дар шаҳри душанбе 15 000 сомон нархш кардааст ки бо рубли имрӯза гардонем бародаро 150 000 рубл мешавад харидори аниқ бошад гуфта марҳамат занг занед барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран будам муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқа марҳамат бародаро ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед Opel Astra F соли барориш 1996 объем мотор бошад 1.6 литр сӯзишворӣ бошад бензини холия коробкаш механика мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад гуфта камбудӣ нестай фавран фурӯхта мешавад мошин қарор дорад бародаро айни ҳол дар шаҳри душанбе ва 32 000 сомон нархш кардааст соҳибаш ки бо рубли имрӯза гардонем 321 000 рубл мешавад харидори аниқ бошад гуфта бо муомила дора арзон мекунем ша барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экран будам муроҷиат кунед ва маълумоти иловагири ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед Opel Vectra A соли барориш 1995 объем мотор бошад 1.8 литр сӯзишворӣ бошад гази бензинай бародаро коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега соҳибаш 100% камбудӣ надорад гуфта фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад ва 33 000 сомон нархш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза гардонем бародаро 331 000 рубл мешавад харидори аниқ бошад гуфта бо муомила дора арзон мекунем ша барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран будам муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара марҳамат дар худи соҳиби мошин дарёфт кунед Daewoo Nexi соли барориш 1996 объем мотор бошад 1.6 сӯзишворӣ бошад гази бензинай коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад гуфта фавран фурӯхта мешавад маълумоти бештар нависондагӣ нест айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе бародаро ва нархша бошад гуфтаеса 15 000 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем 149 000 рубл мешавад харидори аниқ бошад гуфта бо муомила дора арзон мешавад али шамеша гуфта вариантҳо дошта бошед марҳамат пешниҳод кунед барои маълумоти пурра ва аниқтар дӯстон рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо Toyota Corolla соли барориш 2004 сол мотор 1.6 литр сӯзишворӣ бошад гази бензинай бародаро коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад танировка документош то моҳи декабр ҳастай фавран фурӯхта мешавад қарор дорад мошин айни ҳол дар шаҳри норак ва 65 000 сомон нархш кадай соҳибаш бародаро ки бо рубли имрӯза гардонем 65 000 аст 646 000 рубл мешавад харидори аниқ бошад гуфта бо муомила дора арзон мешавад али шамеша гуфта ягон Astra G седан бошад
вариантҳо пешниҳод кунед, алиш мекунем. барои маълумоти иловагӣ марҳамат дӯстон рақамҳои соҳибношин дар рӯи экрани шумо. ва дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо мисли ҳарвақта ба анҷом мерасад. раҳмат ки навбат охира тамошо кардем. зинда ва сарбаланд бошем дӯстон. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. то навбарои оянда дар ҳар ки ҷой бошен худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. то навбарои оянда хайр.